ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 31 августи соли 2021, охирон рӯзи тобистон. 1000 рубл 153 сомону 60 дирам, $100 1132 сомону 65 дирам. дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. чӣ хонае ки шумо аз мо дар комментария пештара навор хоҳиш кардем, ҳавоиро мо ёфтему. имрӯз пешниҳодтон мекунем, барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед ва лайкро фаромӯш накунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кораед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки оби гарм. хона дар дачаҳо, як хона бо верандаш, ҳамом, оғил, ошхона, об, свет дорад, боғи мевадиҳанда дорад, 40 сотиқ замин мебошад. нархаш ҳамагӣ 100 000 сомонӣ бо савдаам мешавад. ҳамаи мевара дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Нурак, пеши ҳайкали Сомонида, доми 13, квартираи 19 мебошад. як хонага балконаш 6 метра, подвал дорад, подвалшам 6 метра мебошад. ду дар дорад, якто аз подъезд медарояд, дигараш аз балкон ҳам баромада мешавад. ҳуҷҷатҳояш 100% аст, об, свет ҳамавақт ҳаст. нархаш бо маслиҳат мебошад. марҳамат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 4 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар дӯстӣ шаҳри Душанбе. нархаш 260 000 сомонӣ мебошад. срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. WhatsApp, имо дорад. барои WhatsApp бародарон номероро 8 қати неву плюс 7 қати сар кунед. WhatsApp мебурояд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент. соҳибаш якхонага духонага кардагиянд. кухни бо ду хона, балкон, туалет отдельно мебошад. масоҳати умумӣ 50 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона центрдай, назди ҳукуматда, парки тилло, боғи тилло дар наздикиш. дом лифт дорад. шартнома қати ҳозираш октябрда техпаспорт мешавад. треза дар балкон часпондагиай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. WhatsApp доранд ва нархаш бошад 210 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ба квартира дар шаҳри Душанбе болои сум дода мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. 5 сотиқ замин мебошад. ду дар хона, қати баняш созай, медарои зиндагӣ мекунӣ. бо аловхона, оғил, туалет соз кардагиянд, то семен блокша чиндагиянд. болои оғила қати аловхона соз накардагиянд, қати туалет болояш ҳуянд. бо беғарзи ин барои хонаи калон айпеш фундамент рехтагиянд. се хона, қати калидорош бо баняш. бо 10 камази хок барои хонаи калон ҳаста дар ҳавлӣ. гирди хона маҳкамай, документош 100% ягон проблема надора. нархаш $15,000 мебошад. бо савдо мешавад. ҷойгир аст дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ҳозира Бохтар, 7 километр айбозор дурай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp, имо дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар цоколни этаж. кадоме надонад цоколни этаж куҷоя, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. полу подвалаш меган, хеле майдача трезача дорад. ҷойгир аст дар шабчароғ доми новостройка. ремонти замонавӣ кардагиаи соҳибаш. нархаш бошад 170 000 сомонӣ. барои харидори конкретни бо арзон мешавад.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи арзон. Заминаш 1,8 сотиқ мебошад, 3 дар хона дорад, 1 калидор. Ҷойгир аст дар тарафҳои мясакомбинат, масҷид, поликлиника, мактаби 17, ҳамаш дар наздикиша ҷои нағзай. Нархаш ҳамагӣ 185 000 сомонӣ мебошад, бо маслиҳатам мекунанд. Срочно сум дар коршудагии соҳибужда ба ҳамун хотир фурӯхтестанд. Рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай, WhatsApp, имо дорад. Марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед, варианти хубай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон дар Расвет. лаби роҳи калонда мебошад, 10 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 калидор. ремонти хуб дорад, бо об ва свет ҳамавақт таъмин аст. фундаментҳои ҳамом, ошхона, яххона, калидорушхатӣ бо кухнӣ ва ҳоҷатхона дорад. нархаш 140 000 сомонӣ мебошад, боз савдо дорад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара Сарбанд. 9 сотиқ замин аст, 4 дар хона, боғ дора, баня, термекс, кондитсионер ҳаст. нархаш $21,000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран ҳастай, боз маслиҳат дорад. об, свет доимӣ, 6 водопровод дар ҳавлӣ мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яххонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, медарои зиндагӣ мекунӣ дар лаби роҳи калонаи Дом. мактаб, донишкада, садик дар наздикишаи любой маршрутка меравад. дар хона термекс, шкаф, шифонер, кондитсионер места, фақат қолин меорӣ, зиндагӣ мекунӣ. тамом. хона дар калисивои мардон ҷойгир аст ва агар духонага боша болои сумметм алиш мекунем. нархаш 273 600 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яххонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар ҳолати хуб қарор аст ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар 27-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 210 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яххонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 2-ум ошонаи бинои советӣ. худи домай рӯи сурат маълумаи 4 этажа мебошад, советскияй, доми рақами 16. хона углавоине дар мобайн ҷойгир аст ва ҷошам нағзай ба гуфти соҳибаш. магазино, мактабо, ХГУ, ТГУ ва роҳи калон дар наздикиш мебошад. нархаш 205 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Маяковский. як бародармон хоҳиш кардаи Маяковский то 200 000, мутаассифона бародар то 250 000 ҳастай, лекин хайбо арзон мешавад. яххонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар доми 4 этажаи кирпични ҷойгир аст. ремонти миёна, аз миёнарам камтар поёнтар, дар назди филармонияи давлатӣ Маяковскида. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти замонавӣ дорад,
ва ҷойгир аст дар 10-ум микрорайони шаҳри Кӯлоб, доми 4-этажада. Бо ҳамроҳии хона, спальни гарнитура, кондитсионер ва яхдони мини дода мешавад. Агар хона дар Душанбе бошад, иваз ҳам мешавад. Нархаш 180 000 сомонӣ савдо ҳам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, якхонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар дуюму шонаи бинои советӣ. Хона ремонти нормалӣ дорад. Қарор аст дар шаҳри Ҳисор, ҳаёти навда, комбинада, наздики комбинада боз савдо мешавад. Нархаш 145 000 сомонӣ алиша мешавад. бо чӣ хеле ки гуфтем, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав, духонага квартира бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар дуюму шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар ҳолати хуб қарор аст. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. Нархаш 180 000 сомонӣ барои харидорои конкретни арзон мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский, 1 этажа, 4 дархона, 7 сотиқ замин, ҷойгир аст дар ҷамоати Қаҳрамон, деҳаи Бунёд. Дарвоза гирду атроф маҳкам, барак, баня, кухни, оғили 7 метра, каҳдони 6 метра, ҳама қоидави мешини зиндагӣ мекунем. мутаассифона суратҳои дарунаш нестак, лекин соҳибаш мегӯяд ки ремонт дорад. нархаш ҳамагӣ 140 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзона бормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода.